Салому алайкум дӯстон, аз садқои бисёромадагӣ ай 10 символҳо сар мешавад. Итальянка, резинка, барача, паплин, бамбук, ҷакарта ҳамаи намудаш ҳастад. Адрес мо бозори Корвон, якум дарвозаи Пажака, дасти рост мегардӣ, чорум қатор медароӣ, 119 дукон номери телефон аст. Бо дар таги видео описанияда пурра адреса менависем. Ай 10 сим сар мешавад. Барачаорам дастсимӣ кардагем. Итальянка, резинкаҳои гулдор, ҳама намудое ки 20 сима, агар касе 10 метр боло бигирад 15 мешавад. Баъд хеле паплин понбахтое ки 400 сом либосша аз садкаш метр 40 сомае. Паплинои туркӣ ки 280 сомона аз садкаш 40 сомона. Яъне хеле бамбукҳои новинка 30 сомона. Ипекое ки 300-350 сомона аз садкаш метраш 50 сомона. Бас тареча конбахт бисёр дорем, метраш 20 сомона. Касе ки 10 метр боло бигирад 15 сом мешавад. Ина итальянкарам дорем. Дӯстон ина бо ҷакартарам ҳаст. Касе ки омаданияй марҳамат биёем. Номерои телефон ҳаста. Доставка надорем. Ами аз садкара доставка надорем, суратамро ин намекунем. Бисёр клиентҳо дар чанд каза сурат рекунем, ахир фребон кардам. Ира сурат гирифтан, қатъи метр кардан корш қина барему. Касе ки душанбе бихезем биёед, марҳамат. Номерои телефон ҳамаш ҳаста. Касе ки адреса наёб бо ай сар занг бизанад ки дар таги видео номерои адрес